албатта дар солҳои ба даст овардани соҳиби истиқлолӣ роҳбари давлат дар меҳвари асосӣ албатта тарбияи ҷавонон яъне илму маорифро гузоштааст. фаромӯш накунед ки миллати пешнав мешавад ки на фақат як пӯяш дар гузашта аст, пои дигараш дар замони муосир аст. ана ҳамин нуктаҳо агарчи рӯи рост дар паёми сарвари давлат ки 28 декабр ба маҷлиси олии ҷумҳурии Tojikiston ироа шуд, дар пасманзари суханҳои сарвари давлат мунъакис шудаанд. ина бо қувваи нерӯи ақли гаро метавон барёбад. Лев Николаевич Толстой мегӯяд ки ҳамин илхо асари бадииро се мехонанду се навъ мехонанд. хондану нафаҳмидан, хондану фаҳмидан ва хондани он чизе ки нависанда мехост бигӯяд, аммо нагуфт ба хотири сарфа кардани коғазу вақти хонанда. ана ҳамин паёми сарвари давлат ҳамин гуна як ҳуҷҷати мӯъҷаз аст. ина шумо به همین موقعی